Дарро кӯбида истоданд, дарро. А гуфтӣ ки хона хонаи ман, бира дар табук шо. Ман дар ту дар кушояк нестам, ҳайвон. Эй, чӣ қатақ-тақ дорӣ? Вай, Ҳиҷрибек? Шом ба хайр, акай Шавкат. Дар рӯи Нуролин бимрам, чӣ хеле? Шукри Худо. Худат чӣ хел ҳастӣ? Шукри Худои меҳрубон, тинҷиай? Устодам зиёд дар дарун аст? Дар дарун ай, бигзар, бигзар, бидро. Бача, ирам неки ранги гов будай. Устодам Зиё гуфт. Салом алейкум, устод Зиё. Салом алейкум, Ҳиҷрӣ. Ба хайр аст, ягон мушкилӣ шудааст? Охир устод, ҳамон саволи Америка буд ку? А, Ҳиҷрӣ, а, ту ҳам он саволи Америкаро сахт қапидӣ. Ё Худоё. Э, и кино нав сар шуда ку? Бародарам, ин Ҳиҷрӣ барои чӣ тура устодам Зиё гуфт? Чӣ фикр кардӣ? Ин ҳиҷриам медонад, ки рӯ таълиш кардагӣ. Чеҳраҳо метавонанд иваз шаванд, акай Шавкат, муҳимаш дилҳо иваз нашаванд. Ҳиҷриам медонад, ки ту рӯ таълиш кардай, бародар. Офарин, Шавкат, офарин. Офарин, Шавкат, офарин, офарин. Чӣ ба маро нагуфтӣ, ки ҳиҷрӣ медонад? Барои чӣ мада нагуфтӣ? Бо ман фахр карда гаштам, ки ғайри ман ҳеҷ кас намедонад. И ҳама бохабарай ку? Бо кӣ медонад? Танҳо ҳар сеамон медонем, Шавкат. Ҳиҷрӣ, дигар савол надошта бошӣ, филмро тамошо кунам. Ту ҳам каме хомӯш ист, дар бехи гӯшам налақ. Ҳиҷрӣ, бо ягон каса бузӣ накунӣ. Мақсад яке ҳамин сир овоза шава, ай ман набинен. Барои ки иҷа се кас медонад. Ман буз нестам. Устод, ҷавобашро фикр карде? Чӣ, Ҳиҷрӣ? Саволи Америкаро, устод, ҷавобашро. Ҳиҷрӣ, ту чӣ кор дорӣ бо вай Америка, ҳа? Пагоҳ намози ҷаноза бояд бихонам, дар фикри он ҳастам. Фикрамро парешон накун. Гузор филмро тамошо кунам. Ё Худоё. Устод, шумо намози ҷаноза гуфтед ку, ба фикрам як савол омад. Марҳамат, бифармо, ко. Наояд, Ҳиҷрӣ, ба фикрат савол мавол наояд, Ҳиҷрӣ. Устод, намози як нафари беимони бадбахтро хондан ҷоиз бошад магар? Чӣ? Имоми пешнамоз гунаҳгор мешавад, устод? Гӯш кун, писарам Ҳиҷрӣ, дар ин масъала олимони ислом бисёр ихтилоф кардаанд. Агар домлои ҷанозахон домлои ҳақиқӣ бошад, ҷоиз нест. Хайр, агар ки домлои сохта бошад, он вақт ҷоиз аст. Имом сохта бошад, ҷоиз аст. Шуд, Ҳиҷрӣ, ҷавоби саволатро гирифтӣ? Гирифтам, устод, Худо аз шумо розӣ бошад. Аз ҳамамон, Ҳиҷрӣ. Акнун хомӯш бошед, филмро тамошо мекунем. Ин ма гап намезанам. Устод, ҳамон саволи Америка. Гуфтам ку, як саволатро ҷавоб додам, боз пагоҳ ҷавоб медиҳам. Ё Худоё, исто, филмро тамошо кунам. Хомӯш. Тамом, устод, мешавад 100%. Ба куҷо? Устод, ман бояд зуд ба боло бароям, вагарна Сайрами девона бо Санам ҳар лаҳза метавонам биҷангам. Чӣ? Сайрами девона ва Санам дар боло ҳастанд? Бале, устод. Эй вой, рав, рав, Худо мададгорат бошад, рав. Шапо шап сар шид. Худо кӯмакат кунад, рав. Майла, Ҳиҷрӣ, ма дара пӯшум. Майли, ака Шавкат. Худи пӯшидӣ, майла. Шавкат, пул дар куҷост? Буфармо. Каме садояшро баланд кунам. Чаро Чӣ Чӣ гап аст инҷо? Чаро шумо доим ҷанҷол Чаро ту мекунед? намеравӣ? Инҷо хонаи Ҳиҷри, холаи ба ин ман аст. аҷина ягон гап бигӯй охир. Ӯ ҷонамро ба гулоям овардааст охир, а? Гуфтам ку ман коре надорам. Ту аз инҷо меравӣ. Ором шав. Ман гуфтамро худам мекунам. Санам, илтимос, Ту бирав бас аз кун. инҷо. Рав аз инҷо. Э, бас кун, Бас, бас кунед. Ай бае, шармандаи маҳалла шидем. Ҳаматон зунуктона бигиред. Бинавша, Санама биги хонат бар. Дар хонаи ту хов мекуна, фаҳмидӣ? Сайрам та ҳам хонат бура. Тамом, равем, гап ҳамин. Санам, биё рафта дар ҳуҷраи ман бо ман хоб меравем, ҳа? Не, Бунафша, ман бо ту не, бо Сайрами девона дар як ҳуҷра меистам. Чӣ? Санам, ту чӣ гуфта истодаӣ? Чӣ хел дар як ҳуҷра меистед? Ҳиҷрӣ, ту ин духтарро намедонӣ. Ин духтар ҳар лаҳза метавонад туро дуздад. Ман коромро дилпур мекунам. Хомӯшав, ҳамашро ба ман гузор. Шуд. То субҳ тоқат намекунӣ. Туро хуб меҳмондорӣ мекунам. Кане биё, маймун Санам. Вай, уф! Э, Санам, ҷиддӣ ҳастӣ ту? Ҳеҷ вақт ин қадар ҷиддӣ нашуда будам, Ҳиҷрӣ. То субҳ чашмонамро аз болои он девона намегирам. Илтимос, нарав. Меравам. Ин арӯси маро худат муҳофизат кун, ё Раббам. Хез, чароғро хомӯш кун. Ман меҳмонам, ту хомӯш кун. Магар ман туро даъват кардам? Хезу хомӯш кун. Бо хоҳиши худат омадӣ. Ман хомӯш намекунам, ту хомӯш кун. Барои ман фарқ надорад. Чароғ гирён бошад ҳам хобам мебарад. Барои ман ҳам фарқе надорад. Ҳар лаҳзае ки рӯи хунуки туро мебинам, хобам мепарад. Барои ҳамин хез хомӯш кун. Хомӯш намекунам, гуфтам. Бихезу зуд худат хомӯш кун. Духтарҳо, кофист, охир гап назанед. Хомӯш шавед, каме хоб кунед. Пагоҳ ман имтиҳон дорам. Хомӯш шавед охир. Принсессаро бинеда. Магар бо меҳмон ҳамин хел муносибат мекунанд? Қариб ки маро мезадӣ. Инаш ҳам мешавад, ғам нахӯр. Дамодро гир, девонаи лақӣ, аз ту напурсидаам. Гӯш кун, боз хӯрок накашӣ ки болишро дар рӯят мемонам. Ман хӯрок намекашам, аҷи, нафаҳмидӣ? Хомӯш шавед охир. Ё Худоё, ҳатто инро шунид. Чӣ шудааст ба ин қайсингули ман? Ин хел духтар набуд. Мисле ки иваз шудааст. Ман дар ин хона ҳастам гуфта барои ҳамин чунин мекунад. Санам, хоб кун, акнун бас аст. Сайрами девона, Бунафша имтиҳон дорам гуфта барои ҳамин дағалона рафтор мекунад? Яъне ҳар вақте ки имтиҳон дошта бошад ҳамин хел муносибат мекунад? Сайрами девона, хоб кардӣ? Хобаш бурдааст ё ин ки маро фиреб мекунад? Охир як соат шуд, ҳоло ҳам хӯрок кашида истодааст дар пушти гӯшам. Хоб карда наметавонам. Уф. Охир девона мешавам инҷо. Хомӯш шав, илтимос. Аз ҳуш меравам ба фикрам. Тавба, ё Худоё. Ин духтар аниқ ҳиҷриямро медуздад. Дар назди дари ҳуҷраи ҳиҷриям истод. Аҳ, ин духтар ҳиҷриямро медуздад. Магар ман ба ин иҷозат медиҳам? Чӣ кор мекунӣ ту қишлоқӣ, ҳа? Ҳиҷри маро дуздидан мехоҳӣ ту? Мана дастгират кардам. Бобо, оча давида оядин, чӣ гап аз худаш ёд тавба? Дар ин вақти шаб чӣ қадар ғавғо доред? Тавба кардам худоё. Чӣ гап чиз бо? Айба намедонӣ бачам? Дар ин ними шаб ин ду духтар дар ҷогаи ту чӣ кор мекунанд? Ба худо намедонам бобо. Санам чӣ гап аст? Чӣ мешуд? Сайрами девона махфӣ ба ҳуҷраи ту даромада хост туро бидуздад. Ман дар охир монеа шудам. Э духтар, рост мега? Сайрам? Саъдӣ, ин духтар дар ховш мегаштааст. Рост хов меравад. Ҳам хов мекуна, ҳам мегарда. Дар хов мегаштааст. Шид, ҳамаш ҳал шид. Ҳама ҷогаи худаш бирава. Ҳу, рафтем. Ман ба ҳеҷ куҷо намеравам. Чаро? Чунки Сайрами девона бадтар омада ҳиҷриамро медуздад. Ман ба ин иҷозат намедиҳам. Ҳамин ҷо меистам. Э духтар, чӣ гуфте Сайр? Ҳу, рафтем, рафтем. Санамҷон, биё равем. Дар ин ҷо истодани ту мумкин нест. Хайр. Хубам ҷонам, бирав. Тавба кардам худоё. Нагузоштам ба роҳат хоб кунем. Шаб ба хайр Санам. Ақаллан чароғро хомӯш намекардед? Хайр, ин хел бошад ман дар пушти дар навбатдор меистам. Чӣ гап аст? Дар боло ғавғо тамом намешавад? Яъне маълум шуд ки духтарҳо намегузоранд ки ман корамро кунам. Бубин, боз инаш хӯрок мекашад. Ман чӣ хел кор мекунам, чӣ хел намози ҷанозаро мехонам нафаҳмидам. Паго аз ҳиҷри ёрӣ бихоҳам чӣ? Охир одамҳо мефаҳманд, сода нестанд яъне. Хайр, паго идома медиҳам, чизе шавад. Оҳ Зуҳроям, ман туро чӣ хел меёбам? Ҳиҷрӣ? Санам, ту инҷо чӣ кор мекунӣ? Чӣ кор мекардам? Навбатдорӣ кардам. Не охир, то саҳар дар пушти дари ман рост истодӣ. Чӣ фикр кардӣ? Фикр кардӣ ки туро бо он духтар танҳо мегузорам? Ой, бачам, ин духтар то саҳара дар пушти дарат рост истодай. Бачам, ин духтара на девонагиш маълумай, на ҳишориш. Ту ба ин духтар хонадор шиданӣ. Хуб фикр кардӣ? Гӯш кун, фикрта метавонӣ дига кунӣ. Ин охирон қарортай. Ҳар худат медонӣ. Ҳиҷрӣ? Чӣ гуфтугӯ доред писару модар махфиёна? Ҳеҷ, ҳамин хел. Ма бачам хати чӣ гап задан ма ай ту пурсам? А? Ё тавба! И арӯс нав омадааст, хуштоманаш қати гапзанӣ шабин? Аммо очаҷон, Санам ин хел гуфтан намехост ку. Чӣ гуфтан мехоҳад? Ту боша пушти духтара мегирӣ, бовар ки бисёр асабӣ шудестам. Вале очаҷон. Вале пале нест, рафта нон бигӣ биёр, ягон чӣ бихӯре. Майлаш оча, чандта нон гирам? Чандта бояд бигирӣ? О, дута барои мо басай. Ҳар рӯза ворӣ? Не ки ин духтарам аст ку, сетаи дига биёр. Барои чӣ сетои дигар гирам оча? Бачам, намебинӣ ин духтар ранги филай. Сета нон ида намераса. Тез бира, бира. Ҳиҷрӣ? Модари ту маро фарбе гуфтан мехоҳад магар, а? Не, хел намехоҳад охир. Бира, бира, нона биёр, гишна мондем охи. Субҳона кардан дар корае. Оча, чӣ кор мекунед? Дили келинатонро шикастед охир. Ман дили ҳеҷ каса нашикастам. Зуд бош, тез бира, нон харида биёр. Ё худо, инро бе ёрии ҳиҷрӣ ҳам метавонам кунам. ба ҳиҷрӣ эҳтиёҷ надорам. Бале, бале, ба ҳиҷрӣ эҳтиёҷ надорам. Ният кардам барои Худо намозро, барои майит дуоро, барои расули Худо салавотро ба нияти ҳама мувофиқам иқтидо кардам ба имоми ҳозир истода. Аллоҳу акбар! Э бача, чӣ гап шуда? Ки мурда я? Чинҷа э бача? Намози ҷанозаро репетитсия кардеси. Гиред, акай Аҳмад, барори кор бошед. Саломат бошӣ, бародар. Шумо ҳам саломат бошед. Кош ки як тӯи дигар ҳам мегирифтам. Не, не, Санам хато мефаҳмад, ҳаминаш бас аст. Бародар, таҳорат дорӣ, ҳа? Чӣ мегӯӣ? Ғусл кардаи, таҳорат дорӣ? Намоз мехонӣ ку? Ҳа, дорам. Боварӣ дорӣ? Шавкат, ту бирав, бародарам. Рав, баро, амалиётро зери хатар нагузор, бирав. Майли, хайда, намози ҷаноза мебинем. Ман меравам. Ба намоз наёӣ боз. Майли, меём. Омаданам мебинӣ олӣ. Агар туро он ҷо бинам, ба ту нишон медиҳам. Боз наёӣ, ҳаргиз наё. Дарди сари ман ҳасти, Шавкат. Як дақиқа. Шояд ягона роҳи Зуҳроямро ёфтан ин домуло шудан аст. Меёбам туро, Зуҳро, меёбам. Устод? Ҳиҷрӣ? Устод, шумо боз домуло шудед? Не, не, вай. Як мафияро бояд дастгир кунем, аз ҳамин сабаб ин хел либоси домулогӣ пӯшидам. Устод, яке агар ёрӣ лозим шавад, ман дар ҳамон рақамҳо ҳастам. Раҳмат, Ҳиҷрӣ. Чизи муҳиме нест, танҳо як намози ҷаноза мехонаму халос. Боварӣ дорид, устод? Чӣ хел боварӣ дорам? Гуфтане ки ман намози ҷанозаро хонда наметавонам, ҳаминро мегӯӣ? Астағфируллоҳ, ин хел гуфта намехостам. Гуфтанӣ ҳастам ки ба муаззин эҳтиёҷ доред? Не, не, Ҳиҷрӣ, раҳмат, маро ба гап нагир, ба масҷид меравам. То боздид. Устод, ҷавоби ҳамон саволамро нагирифтам. Савол? Устод, инопланетянҳое ки дар филмҳои амрикоӣ ҳастанд ку ҳақиқӣ бошанд? Оҳ, Ҳиҷрӣ, оҳ, то ин ҷавоби саволатро нагирӣ маро роҳат намегузорӣ, ҳа? Албатта ки бояд ҷавобашро гирӣ. Ҳақиқиян мегӯям. Нест, Ҳиҷрӣ, нест. Амрикоиҳо онҳоро дар филмҳои Голливуд истифода бурда дунёро наҷот додан мехоҳанд. Аммо вақте ки инопланетяни ҳақиқиро бибинанд, роҳи гурез меҷӯянд. Мо бошем. Устод, яъне шумо ба вуҷуд доштани инопланетянҳо боварӣ надоред, ҳамин хел? Не, Ҳиҷрӣ, ба амрикоиҳо бовар намекунам, ба инопланетянҳо ҳам ҳамин хел. Шояд амрикоиҳо бо инопланетянҳо ҳамкорӣ карда дунёро идора мекунанд, ҳамин хел не? Инопланетянҳо дунёро наҷот медиҳанд. Не, Ҳиҷрӣ, дунёро мо наҷот медиҳем. Дунёро на ба амрикоиҳо, на ба инопланетянҳо намегузорем. Инҷо макони сайёраи мост. Худо аз шумо розӣ бошад. Бисёр бо мантиқ ҷавоб додед. Раҳмат аз ҳамаамон. Рӯзат ба хайр. Раҳмат, устод. Мошаллоҳ. Вуҷуд доштани инопланетян дурӯғ аст. Филмҳо бошанд, ҳамааш сохта аст. Магар дӯст доштаи ман ҳамин аст? Худи худаш зебои дунё аст, Мелис. Медонӣ пистачаро ба даст овардаӣ. Бисёр шахси хуштоле ҳастӣ, бача. Охир Аднан, куҷои ин духтар зебои дунё аст? Ошно, ман ҳеҷ нафаҳмидам. Охир Аднан, куҷои ин духтар зебо аст, ҳа? Кур ҳастӣ, намебинӣ. Писта бар ин духтар аст. Барои ту зиёд аст, вале чӣ кор кунам, духтар туро дӯст доштааст. Бисёр хуб, духтар маро дӯст доштаасту. Чаро туро дӯст медоштаам? Намебинӣ, Аднан, Ба ман мувофиқ нест. Бе ин ҳаму безеб аст. Куҷояш зебо аст? Охир, бародар, ту чӣ хел ҷавонмард ҳастӣ, а? Духтар аз пушти он ки ҳофизаатро аз даст додаи зиқ шуда ба хориҷа рафт. Не, бубин, чӣ хел хуб ба хориҷа рафтааст. Аз ин пас дар зиндагиаш ба ӯ хушбахтӣ мехоҳам. Бародар, ту танҳо ҳофизаатро не, ҷавонмардиатро ҳам аз даст додаӣ ку. Э, ошно, соз гап зан, Ҷасур. Агар соз гап назанам чӣ мешавад, ҳа? Ҷасур, туро бисёр эҳтиром мекунам, вале бисёр гузаронда истодаӣ. Рафторам дигар мешавад. Қадратро бидон. Агар қадрамро надонам чӣ мешавад? Ту ӯро бо умед кардӣ, ки якҷоя хонадор мешавед, баъдан боз ғайб мезанӣ. Ту магар ҷавонмардӣ? Телефонам занг мезанад. Ту аз ин ҷо дур нашав, баъдан бо ту гап мезанам. Алло, бифармоед, ман Аднани Ҷасур ҳастам. Бо кӣ занг мезанед? Аз ман чӣ мехоҳед? Мелис, ҷонам, ман ба мағоза рафта истодам. Мегӯӣ, ҳамин хел не? Ҳозир вақт надорам, як кори муҳим дорам. Уф, Мелис, ҳоло ҳам дар назди Камоли Сиёҳ ҳастӣ, ҳамин хел не? Худованд ба ту ақли расо диҳад. Ё Худоё, тавба. Ҳо, Мелис, Мелис, ту ҳастӣ? Ту кай аз хориҷа омадӣ? Нафаҳмад, ки ман инҷоям. Бале, ӯ инҷо аст, инҷо аст. Бале, ӯ ҳам туро бисёр ёд кардааст. Медонӣ, бе ту чашмонаш ҳеҷ чизро намебинад. Аз ғами ту Камолат аз худ бегона шудааст. Чӣ? Бо Камоли Сиёҳ гап зада намехоҳӣ? Мелис, накун, қурбони чашмонат шавам. Охир ӯ бечора ҳофизаашро гум кардааст. Илтимос, каме бифаҳм ӯро. Не, нафаҳмад, нафаҳмад. Бале, ҳамин хел аблаҳ аст. Дар ҷанг бисёр хуб аст, вале чашму дилаш ғайр аз ту ҳеҷ касро намебинад. Гӯш кун, чӣ мегӯям. Хубаш ман шуморо вохӯронам. Бале, ӯ ҳам бисёр мехоҳад. Албатта, албатта, бисёр худашро гунаҳгор меҳисобад барои туро фаромӯш карданаш. Ман медонам он ҷоро. Тамом, нисфи рӯзи он ҷо мешавем. То боздид. Хуш ба ҳолат. Дидӣ, ба ту дар нисфи рӯзӣ вохӯрӣ ташкил кардам. И чӣ кор кардӣ, Ҷасур? Охир ман рафтан намехоҳам. Ҳей, асабӣ накун маро. Бе ин ҳам ба зур ӯро розӣ кардам, боз ба ман гап мегардонӣ, ҳа? Хайр шуд, биншин. Модоме ки ин хел аст, майлаш, меравем. Бале, ҳамин хел одам шав. Бихез, ягон ҳадя бихарем. Ҳадя чӣ лозим аст, Ҷасур? Бародар, чӣ хел лозим нест, ҳа? Пулашро ман месупорам. Бигир, зебоча, бақия лозим нест, ягон чиз мехарӣ. Аҳ, Мелис, аҳ. Ҳиҷрӣ, нонро намедиҳӣ? Албатта, ҷонам. Ман мебинам. Бачам, кошки ду танони дигар мегирифтӣ. Ана дидӣ, нарасид. Ин нонхӯрак аст чӣ? Ҳамаи нонҳоро хӯрд. Ира ки файрод кардааст, саҳар қатъӣ омадааст. Хуш омадӣ, Чаман. Биё, биё, биё ку сари дастархонда бишӣ. Хуш бошӣ. Модарҷон, хуш омадӣ. Хуш бошӣ, духтарам. Хонум Чаман, биёед, шумо ҳам сари дастархонда марҳамат кунед. Не, ташаккури зиёд, гурусна нестам. Аа, бифармоед, ин хел намешавад, лутфан. Не, писарам, гурусна нестам. Ман танҳо барои дидани духтарам омадам. Духтарам, туро инҷо гурусна намегузоранд. Ҳамин хел не, духтарам? Ак мо гишнаем, мо. Модарҷон, тухмбирёни бомаза пухтам. Агар кам мехӯред, миннатдор мешавам. Модарҷон, дар ҳақиқат бисёр болаззат пухтааст Ҳиҷрӣ. Биё биншин, бихӯрем. Бишин, бишин, ноз накун. Майлаш, як чой менӯшам. Кани чой биёр зуд. Саъдӣ, Ин ранги духтараш нонхӯр набошад ки нон надорем. Ош шавад ҷони модар. Биё нон. Бифармоед. Нона гирифта натонистам. Кушоед. Намехоҳам писарам. Гурусна нестам, намехоҳам. Намехоҳам. Як нола гиред. Намехӯрам гуфтам. Бо иҷозаи шумо ман бояд ба масҷид равам. Ба шумо иштиёитон. Ҳиҷрӣ? Ист, ман медиҳам. Ту бирав, ман инҷоям. Бояд баъзе корҳоро ҳал кунам. Ба ту рӯзи хуш, азизам. Бори дигар иштиёитон ба шумо. Майраш хайр. Рӯзат ба хайр, бачаҷон. Барои харидорӣ намудани мошинҳои замонавӣ бо нархҳои нисбатан арзон ба ин рақамҳо дар алоқа бошед. Бародарони мо аз Олмон ба шумо беҳтарин мошинҳоро дастрас менамоянд. Салом алейкум. Алейкум салом бобоишон, марҳамат гузаред. Мегӯм ай табакои файзи нуҳум биёрамад мехӯрӣ? Агар ту нахӯрӣ акай Сафаралӣ 100% мехӯра. Дар ҷоят шин, маро девона накун, асабӣ ҳастам. Аз пушти ту ин корҳо ба сари ман омад, медонӣ. Ҳамкор ҷаноза кардан ёд гирифтӣ, бо амалиётро вайрон накунӣ, ҳамаро шарманда кунӣ. То субҳ шишта тайёр кардам, Зубайд. Хайр, хайр, хел бигӯ. Ҳеҷ гап не, падарам дар ҳамон ҷо аст, аз пуштат саф мекашад. Падарат? Аҳа, падарам ҳам дар он ҷаноза иштирок мекунад, зиқ нашав ҳамкор. Ҳамкор, амалиётро ба падарат гуфтӣ? На танҳо падарам, тамоми мардуми маҳалла дар он ҷаноза иштирок мекунанд. Як чизро фаромӯш накун бародари азиз, ки тамоми мардуми маҳалла аз пушти мо. Ту чӣ хел полиси беақл будаӣ, Зубайд? Ба худо беақл будаӣ. Чени ту не? Салом, ҷаноби Зубайд. Хуш омадӣ, олам бибӣ. Ҷаноби Мурод, шумо ҳоло ҳам домулло ҳастед ё ин ки боз дар амалиёт? Бале, хонум олам, мутаассифона. Олами ҷун бишин. Бифармоед. Дар ин амалиёт ман ба шумо ёрӣ расонда метавонам? Шумо чӣ хел ёрӣ расонида метавонед? Чӣ донам охир? Амалиёти гузашта бемуваффақият анҷомид, мутаассифона. Яъне ман нақши зани шуморо бозӣ накардам. Ҷаноби Зубайд ҳам ба Зайнаб рашк кард, амалиёт барбод рафт. Агар ман он нақшро мебозидам, ин хел намешуд. Хонум олам, фикр кардам, хулоса баровардам, бисёр дуруст мегӯед. Ба фикрам нақши зани Муродро бояд шумо бибозед. Инро аз куҷо баровардӣ, Зубайд? Бале, яъне ман нақши зани домуллоро хуб мебозам. Не, не, дар ин амалиёт ба зани домулло эҳтиёҷ нест, хонум олам. Бе ин ҳам ин амалиёт бисёр хатарнок аст, шуморо ба ин амалиёт ҳамроҳ карда наметавонем, бубахшед. Ҷаноби Мурод, ман ба шумо ёрӣ кардан мехоҳам. Шумо ҳаёти маро наҷот додед, ман бошам нақши занатонро мебозам. Ин бисёр аст? Домулло, риск намекунем. Хонум олам нақши зани шуморо бозӣ кунад, зани домулло бошад, мо зарар намебинем. Ту чиҳо гуфта истодаӣ, ҳамкор? Чӣ хел чиҳо мегӯям? Духтар зани ту шудан мехоҳад, дигар чӣ мехоҳӣ? Зани домулло бошад, мо зарар намебинем. Ӯ бо хуши худаш мешавад. Ё худоё, ҳамин хел не? Инҷо чӣ гап аст, а? Кӣ зани кӣ мешудааст? Агар ту зани ма бишавӣ, зур мешавад. Аа, Мурод, ту боз домулло шудӣ чӣ? Ман бошам занаш шудам. Чӣ? Ба ин ду ҷуфти зебо бингаре, чӣ хел ба ҳамдигар зебандаанд. Мисли Фарҳоду Ширин, мисли Лайливу Маҷнун. Аниқтараш ранги маймун. Шӯхӣ кардам. Чӣ гап аст инҷо, Зубайд? Зайнаб ҷон, боз як амалиёт дорем. Хонум олам дар ин амалиёти хатарнок иштирок мекунад. Нақши зани домулло Муродро иҷро мекунад. Бе ин ҳам ба ҳамдигар бисёр зебанда ҳастанд. Ҳамин хел ме? Мими накун. Вале инҷо як мушкилӣ ҳаст. Аз ин одам домулло ва аз инаш бошад зани домулло намебарояд. Барои чӣ? Ё ин ки маро дида рашк кардӣ, ҳа? Чаро рашк мекардам? Аввал худатро як бор дар оина бубин, ки аз ту зани домулло мебарояд магар. Рав худат ба оина нигоҳ кун, ту ба зани домулло монанд нестӣ. Ман бисёр хуб нақши зани домуллоро мебозам. Бори гузашта дидам. Эй духтарҳо, бас кунед. Зайнаб, чӣ гап аст? Як ба гапҳоят аҳамият бидеҳ, ё тоба. Зубайд, ман ин нақшро бисёр хуб мебозам. Не, ман нақши зани домуллоро хубтар иҷро мекунам. Кори кардаат ба ту маъқул шуд, Зубайд? Кош ками нақши домуллоро худам мегирифтем. Ман ин нақшро хубтар мебозам. Ман хубтар мебозам ин нақшро. Чӣ мегӯӣ ту, а? Ман ин нақшро хубтар мебозам. Э, тамом духтарҳо, тамом. Бас абихет бобояшон барем, ки духтарҳои ақл бегона шиданд. Ё тоба, ё худоё. Хаста набошед. Чӣ ба мин вазифаро ман худам нагирифтам? Гӯш кун, Зайнаб, ту ба зани домулло ҳеҷ монандӣ надорӣ. Дар асл ту ба зани домулло монанд нестӣ. Уф, он духтар куҷо шуд, а? Гӯё ки ӯро бинам, мешиносам. Аднани Ҷасур расмҳоро гирифта рафт. Хубтараш ман ба Аднан занг занам. Алло, гӯш мекунам. Ҷасур, дар куҷо ҳастӣ ту? Он духтар куҷо шуд, наомад? Каме сабр кун, намекафӣ охир. Ҳатман меояд, а? Ту Мелисро пазмон шудӣ, о туе. Чаро пазмон мешудам, Ҷасур? Ҳамаи расмҳоро гирифта рафтӣ. Ӯ ояд, ман чӣ хел ӯро мешиносам? Ҳофизаи он духтар мисли ту гум нашудааст, вай туро мешиносад. Хайр, майлаш, Ҷасур. Кай меояд он духтар? Маро беҳуда инҷо мунтазир кардааст. Гӯш кун, боз ягон номаъқулӣ накунӣ, аз он миз нахезӣ, ки рӯзатро нишон медиҳам, Камоли Сиёҳ. Фаҳмидӣ? Чӣ мехоҳӣ, зебояк? Чӣ нигоҳ дорӣ? Ай, ман чӣ кор кардам? Вай, мисли Аднан гап задам бо ин духтарак. Ақламро аз сарам бурдааст Камоли Сиёҳ. Ту ҳоло мунтазир шав, Камол, ман меоям. Ин кор ба ман маъқул нашуд. Ин чӣ хел кор аст? Ҳеҷ духтар маро мунтазир карда наметавонад. Ман меравам, ошно. Салом, мумкин аст биншинам? Ё ин ки Мелис ҳамин бошад? Чӣ хел зебо будааст. Илтимос, Мелис ҳамин бошад. Салом, шумо Мелис ҳастед? Бале, Мелис Гебек. Ман Камол ҳастам. Ба фикрам мешиносӣ маро. Чиҳо мегӯям? Бе ин ҳам маро мешиносӣ. Яъне туро нашинохтан мумкин аст, магар ҷонам? Дӯст доштам дар ҳақиқат дӯст доштанӣ будааст. О, Ҷасур, чӣ хел шери нар будаи ту. Вай, чӣ рост истодаӣ? Марҳамат, биншин. Ташаккури зиёд. Хайр, Мелисҷон, хориҷа чӣ хел гузашт? Хуб буд, ҷонам. Рум каме серодам буд, вале Наполи бисёр зебо буд. Ин духтар кӣ бошад боз? Ҳозир ба ту нишон медиҳам, Камоли Сиёҳ. Баъдан аз Париж харид карда омадам. Аниқ барои ман ҳадя гирифтаи ту? Албатта гирифтам. Ман ҳам барои ту гирифтам. Ҳамин хел. Ист охир, Ҷасур. Мелисро нав дидам. Бо ту магар гап мезанам ман? Вай, кани ҳадияамро бидеҳ. Бефармо, ҷонам. Ин барои ту тӯҳфаи ночиз аст, вале охир тӯҳфаи маро ба ӯ надеҳ. Кани гир, телефонро гир. Як лаҳза нагузоштӣ, Ҷасур. Вай ҷонам, маъзарат мехоҳам, як дақиқа ҷавоб диҳам. Ҷасур, ҳама чиз хуб аст. Рӯбарӯям нишастааст, табассум карда истодааст. Бародар, ту чӣ хел одам ҳастӣ? Чӣ кор мекунӣ? Дар 2 дақиқа ба Мелис хиёнат кардӣ. Чӣ хел хиёнат, Ҷасур? Рӯбарӯ нишаста суҳбат дорем. Не, бо кӣ суҳбат дорӣ? Бо Мелис? Беақл, ӯ Мелис нест, Мелис нест. Тӯҳфаи Мелисро чаро ба ӯ додӣ, а? Кӣ аст ин? Ман чӣ медонам кӣ аст? Зуд гусел кун ӯро. Мелис туро дид, омада истодааст. Э, Аднан, дӯст доштаи ман ҳамин бошад намешавад. Бас кун сафсатаатро. Мелис охир туро дид, омада истодааст. Омада истодааст? Вай ҷонам, Мо бо ту баъдан вохӯрем, мешавад? Албатта ки мешавад. То боздид. Раҳмат. Тӯҳфаи Мелисро бурда? Ту тамом шудӣ, Камоли Сиёҳ. Аниқ Мелисин аст. Камол? Ғайриимкон аст. Кӣ буд вай духтар? Духтари зеборо гусел кардему ин духтар ба ҷояш омад. Магар ман ин духтарро дӯст доштам? Ҳофизаатро гум карда гуфта дигар бо ҳама духтарҳо суҳбат мекунӣ магар, ҳа? Хонум Мелис, инҷо нофаҳмӣ шудааст. Хомӯш шав. Вай, бо иҷозаи ту ман як ба дастшӯӣ равам мумкин аст? Як лаҳза. Ба куҷо гурехта истодаи ту? Ҳатман ба инҷо бармегардӣ. Мебинӣ. Ин духтар кӣ аст? Чӣ қадар духтари зебо аст. Бо Камоли Сиёҳ чӣ кор мекунад охир? Шумо бар ин духтари зебо ва нозанин бо Камоли Сиёҳ бар ин одам чӣ кор доред? Ман инро ҳеҷ намефаҳмам. Бахшиш, шумо кӣ ҳастед, а? Номам Такаши Имрон. Аз шиносоӣ шодам. Шумо ҳам номатонро лутф мекунед, хонум? Ман Мелис ҳастаму, вале шумо аз куҷо Камоли Сиёҳро мешиносед? Мелис маънои равшании тоза ва гули зебо мебошад. Камоли Сиёҳро мепурсам. А, ӯ дар инҷо бародари маро латту кӯб карда хафа кардааст, хонум. Ман барои ҷазо додани ӯ омадам. Ғайриимкон аст. Ин акаи ҳамон чашмтанг будааст. Вале албатта бо шумо бар ин духтари зебо ин гапҳои нохушро зада дилгиратон кардан намехоҳам. Лутфан қабул кунед. Ташаккури зиёд, вале қабул карда наметавонам. Мелис мисли гули хордор ва дилшикаста аст. Чӣ хел духтар будааст ин? Ба болоям ҳуҷум кард, тарсидам. Хоп! Ба хайр аст, Камоли Сиёҳ, ба куҷо шитоб дорӣ? Биё, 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 Аднан бародар, ки он духтар балои сарам шуд. Қасам мехӯрам, ки ҳаёти маро месӯзонад. Чӣ? Магар духтарро танҳо гузоштӣ? Ками пештаро рафтем, бидав. Ҳоло рӯзатро нишон медиҳам, Камоли Сиёҳ. Ту нобуд шудӣ, Камоли Сиёҳ. Имрӯз охирин рӯзат аст. Интиқоми бародарамро мегирам. Алло, бачаҳоро гӯед, ки омода шаванд. Имрӯз рӯзи намоиш аст. Худо раҳмат кунад, ҷаноби Фурқат. Раҳмати калон, домулло. Саломат бошед. Ту чаро омадӣ? Аслан ту чаро омадӣ? Нақши зани домуллоро ман мебозам. Бисёр мехостам, олам. Ман дар ин масъала таҷриба дорам. Шавҳари ман домулло буд. Шавҳари ту домулло буд? Мурод, писарам, пахтаро бо дастони худам андохтам. Акнун бепарво метавонӣ намозро бихонӣ. Раҳмат, ҷаноби Азми, раҳмат. Гӯш кун, дуоҳоро аз ёд кардӣ ҳамин хел, не? Вагарна амалиёт барбод меравад. Ҷаноби Азми, хомӯш, охир мешунаванд. Парво накун, писарам, ҳамаи ҷамоат аз паси туст. Ба амри Худо барои нест кардани ҳамаи ин мафия пахтаамон басандагӣ мекунад. Ҷаноби Азми, аз барои Худо шумо ба саф рафта рост меистед, ҳа? Хуб, майлаш. Ҷамоати азиз, имрӯз ин бандаи гунаҳгорро ба назди Худо ва раҳматаш мефиристем. Шумо ҷамоати муслимин ҳаққатонро ба ин бандаи гунаҳгор ҳалол мекунед? Ҳалол кардам. Ҳалол мекунед? Ҳалол кардам. Ҳалол мекунед? Ҳалол кардам. Домулло Азмӣ, ҳозир мо бояд ҳатман ҳаққамонро ба ин падари мафия бубахшем? Яъне лозим ҳаст, ҷоиз ҳаст ба фикри ту? Охир мо бубахшем чӣ мешавад, набахшем чӣ мешавад? Аз ҳама муҳимаш он дунё аст, дар он ҷо мизон аст. Дуруст мегӯӣ. Бародарони азиз, барои намози ҷаноза ин хел ният мекунем. Ният кардам бигузорам намозро барои Худо, дуо барои майит, салавот барои расули Худо. Иқтидо кардам ба имоми ҳозир истода. Мурдае ки келас ҷанозаша хон рост дӯзах меравад. Ҳечи. Агар ин қадар осон буданашро медонистам, шаби дароз такрор намекардам. Хайр, ҳозир чӣ кор мекунам? Тавба, ба ёд намеорам. Фаромӯш кардам. Е бача, тезиш ку, торату мешканад. Чӣ гап бошад, а? Чӣ гап? Акнун чӣ кор мекунам? Бояд ба ёд орам, вагарна мафия домлои сохта буданамро мефаҳманд. Охир Мурод, мунтазири чӣ ҳастӣ? Ҳозир амалиёт барбод меравад. Мурод, намозро оғоз кун. Охир мардум ҳама ҷамъ шуданд, ҳама ҷамъ аст, намекунанд. Ман ҳайронам. Не, мо боз чиро мунтазирем? Муҳтарам ҷамоат, ором шавед, як лаҳза истед. Домулло барои майитро ба он дунё гусел кардан маслиҳат ва дуо карда истодааст. Ором истед, ором шавед. Охир, ё Худоё, охир оғоз кунанд. Охир чаро интизорем? Чӣ хел шуд ақламро мехӯрам. Охир акнун ман чӣ кор мекунам? Кош метавонистам аз ҳиҷрӣ ёрӣ пурсам, вале мафия иҷозат намедиҳад. Аниқ мефаҳмад. Ҳиҷрӣ? Бале, он вақт ҳиҷрӣ пеш даромада намозро хонда буд. Ҳиҷрӣ, имрӯз одам бисёр шудааст. Имрӯз намози ҷаноза аст, устод. Ҷаноза? Акаи Наҷмӣ вафот кардааст. Наҷмӣ? Наҷмӣ кист? Шумо ӯро намешиносед, домулло. Марҳамат, домулло, гузаред. Не, марҳамат, ҷои ман хуб аст. Домулло, намози ҷанозаро мехонед, барои ҳамин гуфтем. Ман мехонам? Албатта, домулло. Маро маҷбур накунед. Намози ҷанозаи шахси ношиносро намехонам. Ман ин корро намекунам. Ҳиҷрӣ, оё ту ин мурдаро мешиносӣ? Бале, мешиносам. Агар шиносӣ, марҳамат, намози ҷанозаро ту бихон. Домулло, ин хел кор намешавад. Оғои Эрод, ба ҳар гуфтаам не, устод, не гуфта эътироз мекунед. Баъзан ин аҳамияти калон дорад. Ҳиҷрӣ, писарамро мешиносӣ? Мешиносаму, аммо пеш гузар, ҷамоат интизор аст. Кане пеш гузар, намозро хон. Рафтем. Аллоҳу акбар. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Алфотиҳа. Аллоҳумма роббана атина фи дунё ҳасана ва фил охирати. Молодец, бародар, ана ира ҷаноза мегӯям. Худо аз шумо розӣ бошад, домулло. Худо аз шумо ҳам розӣ бошад. Ин шом баъд аз дафни майит шуморо ба хондани мавлуд ба хона даъват мекунем. Мавлуд? Ҳа, албатта, мавлуд бисёр муҳим аст. Майитро метавонед баред. Ҳиҷрӣ, як лаҳза туро мумкин? Ин домулло ҷанозаро дуруст хонд. Хомӯш. Фаҳмо. Бисёр ба осонӣ халос шудӣ, а? Бо мавлудат хабар кардан. Се-чор қанфи дар ҳамон мавлуд биёр, ки мара ганда маъқула. Нигаҳ кун, ки қанфити арзон набошад, қимат бошад. Пачка биёр мешавад, хоб? Ҳиҷрӣ. Лабам. Хоб. Лабай устод. Барои дафни боз ба ягон ҷой наравӣ? Не устод, ҳамин ҷой. Хайр, хуб, ман рафтам. Духтарам, арӯси нокора дар куҷой? Дар ҳамом обозӣ дорад. Дар ҳамом обозӣ дорад? Беҳаёгии духтара бин. Ай рӯзи якум мегӯй, ки дар хонаи худаш бошад. Сайрам дар куҷой? Дар ошхона аст. Хуб, хуб, ай ҳамдигараш дур бошанд нағзай. Ана, туро пушаймон мекунам, ки ба ин хона омадӣ. Маймун, аз ҳамом ях карда мебароӣ. Худо зеҳнатро равшан кунад, Мунавша. Раҳмат. Хайр, чӣ хел ҳастед, холаҷон? Хубам, хубам, хубам. Ай рӯзе ки ҳами арӯси нокора ба ин хона омадааст, барои ту бисёр дилам зиқай. Инро ҳал мекунем, холаҷон. Шумо умуман парво накунед. Оби гармро кушоед, ях кардам. Духтарам Банафша, ин духтари беҳунар чӣ ба ин қад дод мезанад? Ях кардам. Оби гарм наомадааст, ях кардам гуфта истодааст? О, чӣ хел оби гарм нест? Қувваи барқ намурдааст ку. Ба ҳиҷри дилам месӯзад. Бо духтаре хонадор мешавад, ки оби гармро ҳатто кушода наметавонад. Ях кардам. Аз хунукӣ мурдам. Шумо пули барқро надода будед? А духтар, ту чӣ гуфтестай? Намебинед, сарамро нашустам. Мумкин ова кушода натонистӣ, арӯси беҳунар? Оста, оста, бо пардара надаронӣ. Шуд, модарҷон, истед, як лаҳза, ҳозир мешавад. Як пардара часпонда наметонам. Шуд, модарҷон, чаро истода инҷо? Ту ҳам биё, ёрӣ биде, инро бидор. Рамзу, холаҷон, хуб ҳастед? Модарҷон, хуб ҳастӣ? Ҳеҷ чиз нашудааст, а? Арӯси беҳунар. Модарҷон, модарҷон. Холаҷон, шумо хуб ҳастед? Модарҷон, хуб ҳастед? Модарҷон. Жемпир, жемпири очам буд. Охи, жемпир саб сафед буд. Парво накунед, модарҷон, навашро мехарем, боз қиматтарашро. Ман навша намехоҳам, ай очам монда буд. Арӯси беҳунар. Ин чӣ бало буд ба сарам омад? Духтаре ки ҳатто либос шушта наметавонад. Ма чӣ хел ӯра келин кардам? Чӣ хел ма ӯра келин кардам, а? Ой. Ба шумо бисёр зиқ шудан лозим нест, холаҷон. Камтар корро нишон диҳем, ёд мегирифтагист, шояд. Духтарам, Банафша, ҳозир бихезу акада занг биза. Бигӯ, ки пеш аёне ки ин духтар хонаро чапа мекунад, зудтар биёяд. Агар ҳиҷрӣ намешуд, ҷанозаро дафн карда наметавонистам. Худоро шукр, ки ҳиҷрӣ ҳаст. Мавлуд хонданро ҳам ба ӯ месупорам. Хуб, вале ман Зуҳроямро чӣ хел меёбам? Аз субҳ ягон духтар ба ман нигоҳ накард. Ман ин корро ҳеҷ нафаҳмидам. Домулло, домулло, ман як савол дорам ба шумо. Ту як суист? Дар асл ман савол дорам ба шумо, домулло. Навбататро интизор шав. Духтарҳо, ғавғо набардоред, ором шавед. Чӣ саволе ки доред бипурсед. Ман мехоҳам ки ба ман як тумор нависед. Яъне вақтҳои охир ҳис мекунам ки маро бисёр сахт чашм кардаанд. Барои ман ҳам нависед. Яъне туморро барои ман нависед, чунки бо ман нохушӣ рух додааст. Бадбахтӣ дар асл болои ман аст. Тумор? Бале, домулло. Домулло, ба ман як тумор нависед. Тумор? Бале, домулло. Тез кун, Зуҳро. Майлаш, омада истодам, Селин. Фаромӯш накун, чӣ хеле ки маслиҳат кардем, ҳамон хел мекунем. Фаҳмидам, Селин, фаҳмидам. Эҳ, Севалҷон. Домулло, дигар чора надорам. Домулло, мо ҳам барои дидани шумо омадем. Иншоалло ба хайр аст. Дарди шумо чист, хонумҳо? Домулло, ба мо оби қайтарма медиҳед? Оби қайтарма? Бале, домулло. Корҳоямон баро нагирифта истодааст. Аввалин шуда ман ба инҷо омадам. Домулло кори маро буд мекунад, ҳамин тавр не? Туморҳои домулло ба ҳама мерасад. Илтимос, ғавғо набардоред. Хонумон, хонумон, беҳуда ғавғо набардоред. Ман бе ин ҳам тумор наменависам. Рӯзатон ба хайр. Ё худоя, тавба. Ай, шунидам ки домуллои зебо тумор менавистааст. Ҳамеша мехостам тумор гардонам. Дар насиб имрӯз будааст. А, шумо аз куҷо баромадед боз? Аввал ман навбат гирифтам. Шумо чӣ кор? Духтарҳо, каме қафотар истем. Бахшиш, қафотар, қафотар истем. Кани дар навбат истем. Аз инҳо ягонтоаш Зуҳро бошад? Не, Зуҳро дар байни ин девонаҳо чӣ кор мекунад? Феъла надиҳед охир. Ман савол медиҳам, гуфтам. Хонумҳо, лутфан хоҳиш мекунам ҷанҷол накунед. Чаро ин хел мекунед? Домулло, барои ман тумор наменависед? Домулло, дар асл тумор барои ман нависед. Истед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Гӯш кунед, ин одам домуллои ҳақиқӣ нест. Ин одам домуллои сохта аст. Чӣ кор мекунӣ? Ту амалиётро барбод медиҳӣ. Ин одам тумор наменависад, намекунад. Туморро ман менависам. Падари ман домулло аст. Ҳафт пушти мо эшонзода аст. Духтарҳо, ман менависам туморро. Зубайд, софсата нагӯ, ту полис ҳастӣ. Ту тумор навишта наметавонӣ охир. Ин домулло менависад туморро. Э, Зайнаб, туморҳои фоидат намекунад. Ҳафт пушти ман эшонзода. Ман барои шумо тумор менависам. Домуллои ҳақиқӣ ман ҳастам, э? Зубайд, ту ин қадар беақл будаӣ ку? Девона ҳастӣ, ту чиҳо гуфта истодаӣ? Э, бас кун. Духтарҳоро қатора карда тумор менависӣ. Виҷдони инсоним ҳар як тумори таштовид менависим, ки раҳта гум мекунӣ. Худат нағз медонӣ ки тумор нависӣ мо дар пуштиай. Чӣ хел тумор гуфта истодаӣ? Ту девона шудаӣ? Гӯш кун, Мурод, барои касе чӣ хеле тумори менависӣ наменависӣ мада фарқ надорад, ҷура. Лекин ба тумори Зайнаб кор намегирӣ. Тумори Зайнаба ман менависам, ман. Кане бигирӣ бинавис. Марҳамат, гузар. Сӯзи Зайнаб ҷон. Ака бахилгӣ наку, бугӯ чӣ хеле тумор навиштанро сар мекардӣ? Зубайд, як суист аст барои худо. Домулло худаш менависад туморро. Гӯш кун, Зайнаб ҷон, пушти мо ҳама шешонзодаанд. Туморое ки ман менависам таъсираш дигар хеле нисбат ба туморои. Бале, ҷаноби Зубайд, як лаҳза истед. Бе ин ҳам мехоҳам ки ҷаноби Мурод туморро ба ман нависад. Охир чӣ хел шумо гапа намефаҳмед? Як бор мефаҳмонем, шумо намефаҳмед. Охир падари ман домуллоа, пушти мо ҳама шешонзодаанд. Туморои мо таъсиршон дигар хеле охи, ай? Хонумҳо, ман тумор наменависам. Ина дидед, ман менависам. Бас кун, бинавис. Туморро менависӣ, фаҳмидӣ? Ман менависам, Зайнаб, ту парво накун. Туморои таъсирбахша фақат ман менависим иҷа. Домулло тай пайи кору шав, илтимос. Рӯзатон ба хайр буд. Ассалому алайкум. Эй, духтаро, куҷо рафтед? Бефаросат, боз домулло будааст. Домуллои худпараст. О, домуллои сохтай. Хайр, ман бе ин ҳам медонам ҷаноби Мурод ба куҷо меравад. Домулло, Барои ман як дуо намехонед? Ҳоли туморош таъсират накунад, аз қафои ман бад медавӣ. Мебахшӣ, Зубайдҷон, вале ман майдонро ба ин зани бад намедиҳам. Намегузорам ба ӯ майдонро. Домулло! Зайнабҷон, бихӯрва нара. Домулло, истед! Кирам рангамо бидай? Ношуки корот бишава. Бигир ҳаёлтунда, дигар қатъи ягонтон гап намезанам, э? Як Зубайд нозанина шумо хафа кардед, ношукри ҳаматон бишава. Шакл надоред. Лаънати Мурод! Ин ҳоло бинанда, ман бори аввал ин корро мебинам. Истед, домулло, истед! Ҳамааш дар хаёл бошад чӣ? Гурез, Мурод, гурез, маро наҷот диҳед! Домулло, истед! Барои ман як дуо хонед! Э, Камол, барои ту ва Мелис як вохӯрии дигар ташкил мекунам. Охир, Аднан, маро бо он духтар боз якҷоя накун. Беақлӣ накун, охир, маро асабӣ накун. Мард бош, мард. Ё Худоё! Ё Худоё! Чӣ гап аст? Ё Худоё, тавба! Камол, Аднан, маро наҷот диҳед! Чӣ гап аст инҷо? Домуллоро духтарҳо таъқиб доранд. Ист, домулло, ист! Ё Худоё, тавба! Ин духтарони маҳалла девона шуданд ку? Ҳо. Эй, Нозияҷон, аям пишти отаи тишда то кай пинҳонӣ дар кӯча вомехӯрем? Дилма гирифтай ба Худо. Дар ҳақиқат, охир падаратон аз дунё гузарад, мо ба шумо бирасем, духтарҳо. О, маро мамира гуфтесам, ҳеҷ не бимбра. Чӣ? Мурдан гуфтан, яъне ки ҳамамо мемирем дар ин дунё, ягон кас зинда намемонад. Беҳуда гап назан, Шавкат, беҳудагӯӣ накун. Инҳо девона шуданд. Ҳеҷ гап ҳа? Комиссар Мурод кай домулло шуд? Ӯ магар комиссар набуд? Ай, Нозия, ман нафаҳмидам, ин духтарҳо чаро аз паси домулло медаванд? Кани биё худамон ҳам равем. Рафтем, рафтем. Давидем, давидем. О, будаве бре, ҳама хурд шумо монде. Чӣ гап аст? Ҳамаи духтарҳо аз паси Мурод давидистанд, чӣ гап боша? Майдачам, вақте дар хона набудам, ягон мушкилӣ нашуд? Не, не, бо модарҷонам бисёр корҳои хуб кардем, иҷре. Яъне корҳои келини хуждоманӣ, а? Машаллоҳ. Машаллоҳ. Ҳиҷрӣ! Маро наҷот деҳ, наҷот деҳ! Ҳиҷрӣ, ин комиссар Мурод нест магар? Ӯ кай домулло шуд ки? Ҳиҷрӣ, ба фикри ту ин духтарҳо домуллоро таъқиб карданашон ҷоиз аст? Майдачам, ин бисёр саволи хуб аст. Инро бояд зуд аз устодам бипурсам. Беҳтарин. Ҳиҷрӣ, ба куҷо меравӣ? Устод, як савол дорам. Ҳамин ҷо мепурсидӣ охир. Устод, як савол дорам, бояд ки бипурсам. Ҳиҷрӣ, ҳозир вақти саволпурсӣ аст. Устод, духтарҳо аз пушти домулло бидаванд ҷоиз аст? Чӣ? Ҷоиз аст? Не, ҷоиз нест, ҳиҷрӣ, нест. Раҳмат, устод. Ту ба ман кӯмак накардӣ, ҳоло мебинӣ, ҳиҷрӣ. Аз пушти домулло давидани духтарҳо ҷоиз нест. Худо аз шумо розӣ бошад, устод, беҳтарин ҷавоб додед, неким. Охир кори кардаи комиссар Мурод ҳам айб аст. Ҳамаи духтарҳои маҳалларо аз пасаш овора кардааст. Арӯсҳои мо ҳам рафтан барои ҳамин асабиям. Бародарамон ба мо хиёнат кард. Чӣ гуфтӣ? Одамгарӣ надорад. Одам нест. Диққат! Боши бало. Сайрам! Чӣ мегӯӣ, а? Чӣ мегӯӣ? Вақте ки ин хел гап мезанӣ, дасту пойҳоям аз кор мемонад. Эй сарвари дили ман, бо чашмони оҳу барад, шабҳои танҳои ман, ситораи субҳи ман. Агар ту бошӣ, на ғам дораму на андӯҳ. Ту соҳиби ягонаи ин дилам ҳастӣ. Ту аз ҳад гузарондӣ, канони девона. Ақлатро кор фармо, вагарна мепаронам. Бипарон, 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 Сайрам. Охир ин ҷудоӣ ба дилам зад. Бипарон. Оҳ, паронуш, парон, ҳамин бадбахта ҷони мо халос шавад. Бале, ҳамин хел ҷонамо халос мешавад. Илоҳо омин. Чӣ гап шуд? Оҳ, ба фикрам халос шудам. Домулло, дар ҳама ҷо шуморо меҷӯям. Дар куҷо ҳастед охир? Ман рафта барои мавлуд ҳалво фармоиш медиҳам. Хоб, ин хел бошад, ман туро инҷо мунтазир мешавам. О, домулло? Ҷаноби Фурқат? Ин кас ҳамсаратон? Вай. Бале, ҳамсараш ҳастам. Хушҳол шудам, янга. Ташаккури зиёд. Фармоиш додам, то бегоҳ тайёр мешавад. Домулло бегоҳ дар мавлуд бо ҳамсараш меояд, меҳмонамон мешаванд. А, ҳамин хел? Бале, ташаккури зиёд барои даъвататон. Ҳатман биёед. Марҳамат, ҷаноб. Охир хонум олам, чаро ба мафия гуфтед, ки мо хонадор ҳастем? Агар намегуфтам, бовар намекард, ки шумо домулло ҳастед. Ин хел мешавад, магар домулло бошӣ бояд ҳатман хонадор бошӣ? Бори гузашта ин хел буд, чунки ҳамон мард ҳамин хел хост, вале инҷо лозим набуд. Ҳеҷ гап не, охир ман бовар кунад гуфтам, ҳамин хел гуфтам. Бе ин ҳам бори гузашта хуб нашуда буд, медонед ку. Ин бор зани хубтар мешавам, ҳамин хел не? Зайнаб зани ту нашид, Зайнаб зани ту. Хомӯш. Ҳамин қадр хурсанде ҳастем, ки ногуфтанӣ. Экимша. Дар насиби ту ҳам як ҷина будай. Майлаш, бобоёшон. Дафшав. Дар ҷустуҷӯи кор ҳастед? Ютуб канали Кор дар Русия ба шумо кӯмак менамояд. Ба канал обуна шавед ва барои худ ҷойи кор дарёфт намоед. Ссилкаи канал дар поёни видео. Беҳтарин силсила филмҳои туркӣ, Ҳидоят, Ишқ ва нафрат, Захми дил, ва монанди инҳоро. Инчунин видеоҳои ҷолибро бо сифати баланд метавонед аз Ютуб канали Шаҳноз Медиа тамошо намоед. Ба канали Шаҳноз Медиа обуна шавед ва аз видеоҳои нав бохабар бошед.